ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментарий нависен. мо боша Намзат Чимаев муҳорибаи навбатии худро метавонад ки моҳи феврал дар Австралия дар турнири UFC 284 гузарона. оиди ин чиз худи Намзат Чимаев хабар дод. албатта ки ман барои камарбанд ҷангидан мехоҳам. онҳо гуфтанд ки баъди муҳориба бо Гилберт Бионс ман шояд ки барои унвон меҷангам. лекин ҳамон вақт ман ба ин суханҳои онҳо бовар накардам. баъди муҳориба бо Кевин Холланд онҳо боз гуфтанд ки ман барои камарбанд меҷангам, аммо ин кор нашуд. онҳо медонанд ки муҳориба зидди ин бачаҳо барои ман муҳорибаи осон аст ва ба ман имконият намедиҳанд ки онҳоро шикаст диҳам. ҳозир ман танҳо муҳориба гузарондан мехоҳам ва намедонам ки рақиби ман кӣ мешавад. аввал онҳо гуфтанд ки ман муҳорибаи худро дар Лондон мегузаронам, баъд Лас Вегас, баъд Бразилия. ҳозир боша гуфтанд ки муҳорибаи навбатии ман дар Австралия мегузарад, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнири UFC 284 ки дар Австралия баргузор мегардад, муҳориба байни Ислам Махачев ва Александр Волкановский хоҳад шуд. шаби гузашта ташкилоти ACA расман аввалин рақиби варзигари тоҷик Фаридун Одиловро эълон карданд. акнун Фаридун Одилов бо рекорди 14-2 дар октагони ACA бо варзигари бебохт аз Русия Эльмар Гасанов бо рекорди 6-0 вомехӯрад. муҳориба аллакай рӯзи 27 январ дар шаҳри Казани, Русия дар турнири ACA 151 баргузор мегардад. ногуфта намонад ки ин муҳориба дар вазни ним вазнин, яъне 93 кг баргузор мегардад. вай чӣ гуна ки медонем дӯстон, Фаридун Одилов вақтҳои охир дар вазни миёна 84 кг баромад мекард, аммо бояд қайд кард ки пеш Фаридун дар вазни 93 кг низ баромад кардааст ва ӯ ҳатто дар ин вазн чемпиони муваққатии ташкилоти GFC шуда буд. аз ҳамин сабаб дӯстон, барои Фаридун ин корро кардан бори аввал нест ва боз ӯ худро бо вазнкамкунӣ ба монанди вақтҳои охир азоб намедиҳад ва албатта ки ба муҳориба бо қувваи зиёдтар мебарояд. оиди рақиби ӯ чӣ гуфта мешавад? ӯ ҷангвари бебохти ҷавон аст ки рекорди 6-0 дорад. дар ташкилоти ACA ҳамагӣ як муҳориба гузарондааст ва бо қарори доваро ғолиб шудааст. умуман Эльмар 3 ғалабаи охирони худро бо қарори доваро ба даст овардааст. аз ҳамин сабаб Фаридун барои ӯ рақиби аз ҳама хатарноктарин ва аз ҳама рақиби вазнин хоҳад шуд. шахсан худи ман фикр мекунам ки онҳо дар сатҳи гуногунанд ва Фаридун дар ин муҳориба фавран ғолиб мешавад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Ду Бронкс Оливейра гуфт ки кай ба октагон нияти баргаштан дорад. ман охирҳои моҳи март ё ин ки аввалҳои моҳи апрел ҷангидан мехоҳам ва ба ман рақибе дар кор аст ки ғалаба дар муҳориба зидди ӯ маро довталаби асосӣ барои камарбанд мекунад, чунки ислам моҳи феврал муҳориба мегузаронад. барои ҳамин ба ман рақибе диҳем ки баъди ӯро шикаст додан ман тавонам ки охири сол барои камарбанд муҳориба гузаронам. корҳои Дариюш низ ба монанди корҳои ман аст. ӯ низ муддати зиёд дар топ 5 набуд ва корҳои хеле зиёд кард то ин ки дар ин ҷо бошад. ӯ ғалабаҳои пайдарҳами хеле зиёд дорад ва мо бо ӯ як дастаро муаррифӣ мекунем. барои ҳамин ман бояд ки бо мураббии худ Диего Лима маслиҳат кунем ва мебинем ки оё ин муҳориба маро ба камарбанд наздик мекунад ё не, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо UFC ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд. Чарлз Оливейра зидди Бенил Дариюш. дӯстон, худи шумо чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.